Салом алейкум, мардуми шарифи Тоҷикистон. Умедворам, хуб ҳастед. Дар рӯи экран коррупсионери адвоката дидесем, ба ном адвокат. Ман чанд бор гуфта будам, ки юриспруденс ду намуд мешавад: честный ва продажный. И коррупсионер буромада честный юриста, народный юриста дар эфирш гуфтеса, ки кормандони МВД, амният фалон кайгия. Ира ки иҷозат дода бошад? И бо худша адвокат мегирад. Ва филм намедонад, чо такой адвокат, ёз намедонад, чо такой унижение достоинства, намедонад, дар кадом территория аст. Бега эфир даи хушвак ки будани ира ман ҳамаи шуморо мефаҳмонам, ай а то яра. Дӯстони азиз, аввал занг мезанед, ай бораи ҳар чӣ мегуфтен, ман мегуфтам, ки интерес неста. Номерои Ватсап, Телеграма, чизе ки медонед, касеро фан кардагиай, пожалуйста, занг бизанед.